کسانی که در خونش سوید نداره همین ویدیو را سرچ روان کنید دوستان عزیز. در ناحیه جلالدین بلخی یعنی که در کالخوزآباد деҳаи калелин яъне ки маҳаллаи устомон дӯстони азиз 1-2 киловатта панел часпондем барои даруни хона ҳама асосия навхати дита панели 585 ватта ина автобро меса заряд хишру гирифтеса ҳозир даруншам дуромада нишон метем. Общи хонада дӯстони азиз свет лампочка пампочка освещение ҳамаш кор мекунад. ҳамин хона территория ин парашам пайваст карда ки бемало кор фармонда мегирад. хулос общи хонада задем ҳозир даруншам нишон метем. 2 киловатта без гибрид мешавад дӯстони азиз. ин пара ина общи хонада пайваст кардагимон сета разведка дорад. USB Type-C Type-C ҳама чиз телефон пилма зад мегирад бо аккумулятори литий 200 ампера мондагимон дӯстони азиз. общи хонада пайваст кардем. зарядош прайс 100%. ина ай автоб заряд омадааст. силикаш ҳамаш ҳаст. ҳозир светро як гирон мекунем дӯстони азиз. ина общи хонада свет ҳаст. освещение по освещение бемалол нархш бошад дӯстони азиз. договорной мешавад. бисёр кас нарх мепурсад. договорной мешавад. раҳмон дуртар бошад, қиматтар наздиктар бошад, арзонтар мешавад. тақрибан ҳамин 7600 сомон бо доставка установкаш дӯстони азиз. территорияи ҳамин калхозобод ҷалолдин балхида. аккумулятори литий 200 ампера ва инвектори 2 киловатта тоза 2 киловатт дӯстони азиз. сета разведка дора. общи хонада разведкада пайваст кард. рубильникона поён кардаги безопасни бемалол истифода бурдан мегирад. ина касоне ки дар кор бошад муроҷиат кунед. бисёр кас занг мезанам болои киришада мешавем дӯстони азиз. кор кардастем вақт бошад ина дар WhatsApp бисёр каса ҷавоб додастем. рақамҳо дар рӯи экран ҳаст. бемалол занг зада муроҷиат кунед. мо дар ноҳияи ҷалолдин балхи яъне ки калелин маҳаллаи устаамонда 2 киловатта часпондем дӯстони азиз. касоне ки диданӣ бошад марҳамат бемалол ба ҳамин хона омада бинед. рақамҳо дар рӯи экран 2 киловатта без гибрид. дӯстони азиз общи хонада освещение телевизор лампочка бемалол мерасад. худо хоҳад дӯстони азиз. салому алайкум дӯстони азиз. дар инҷо 4 намуд солнечни прожекторҳоро супер акса кардем. дар инҷо даруни хона назди ҳавлӣ барои кӯча маҳаллаҳо беҳад чизи нағз аст. дар инҷо 40 ватта 120 сомон буд 110 сомон кардем бо доставкаш 3 метр сим дорад. панелша болои криша монад. ина дар даруни хона монда истифода баред мешавад. пулт батарея хамод ҳамаш ҳаст дӯстони азиз. супер аксия беҳтарин аст. 120 ватта датчик движениядор 270 сомон бо доставкаш дӯстони азиз. шумо ина харид карда бемалол назди дарвозаҳо барои маҳаллаҳо монед истифода баред мешавад. пушташ панел ҳаст. шабона автоматики худош гирон мешавад. рӯзона шавад худош автоматики мемурад. наздаш омадед далӣ мешавад. гузашта рафтед ближди мешавад. пултам дорад. шумо бемалол пулт қати истифода бареда мешавад. нархаш 270 сомон 120 ватт мешавад. ва дар инҷо дигар намуд ҳаст. ин 200 ватта мешавад. тамошо кунед чӣ хел ино пултам дорад. пулт қатиам бемалол истифода баред мешавад. ина 200 ватт нархаш 370 сомон бо доставкаш дӯстони азиз. территория хатлон. шабона худаш гирон мешавад. рӯзонашид автоматик худаш мемурад. ҳамин видеоро барои группаҳо барои маҳаллаҳо подписка карда монед. касоне ки ба даркор бошад рақамҳо дар рӯи экран ҳаст. бемалол занг зада муроҷиат кунед. территория хатлон худо хоҳад доставкаш ройгон мешавад дӯстони азиз. касоне ки вам хеле солнечни прожекторҳо лозим бошад ҳамин видеоро подписка карда монед. саломат бошед дӯстони азиз.